Ассалому алайкум, бародарои азиз, ҳама каса созин, хубен, саломатитон хубе. Пеш аз ҳама Худованд ҳар як шуморо нигаҳбон боша ва аҳлу оилаи шуморо. Ҳама каса, бародарои ҷон, якдонаги лайка меҷиқем ва ҳатман дар канали мо подписаться мекунем. Ва гуфтанем, бародарои ҷон, аз сабабе ки Иди Қурбон наздик омадааст ва чӣ хеле ки медонед, дар моҳи шарифи Рамазон, яъне ки Иди шариф, курс ҳам поён шуда буд ва дар ин ид ҳам курс, яъне, поён шуд. Ва иншоаллоҳ, ки баъд аз Иди Қурбон курс дубора боз баланд мешавад, ба фикрам. Ва ногуфта намонад, Бонки Миллии Тоҷикистон, бонки Эсхата, аввалин бонки молиявии хурд, яъне ки бонки Эсхата, Бонки Миллии Тоҷикистон ва Спитаменбонк 1000 рубл 130 сомон ва аввалин бонки молиявии хурд, Бонки Байналмилалии Тоҷикистон, 1000 рубл 129 сомон, Ҳумой 1000 рубл 130 сомон, Душанбе Сити 1000 рубл 130 сомон. Лайка биҷиқем, бачаёча, Худованд нигаҳбони шумо бошад.